вира аввалин телефони истеҳсоли тоҷикистон аллакай муштариёни худро пайдо кардааст, ҳарчанд дар фурӯшгоҳҳо зиёд ба назар намерасад. Ширкате ки телефонро ба бозор баровардааст, бовар дорад муштариёни зиёд пайдо мекунад. Аммо таҳлилгарон мегӯянд телефонҳои истеҳсоли тоҷикистон замоне бозоргир мешаванд ки бо навбониҳои хоси худ аз ширкатҳои дигар тафовут дошта бошанд. Офис рафта истодам, дар офис кам саросима бояд зуд ҳозир шавам. Фозилҷон Фатуллоев аз аввалин муштариёни вира дар Тоҷикистон аст ки бештар аз як моҳ боз онро истифода мекунад. Ӯ аз ин телефон бештар барои гуфтугӯ истифода мекунад, ҳарчанд бо он мешавад ба интернет ҳам ворид шуд. 5 рӯз безарят, яъне ки бе баланд кардани барқ метавонад тамос бурд. Телефонҳои смартфони оддӣ бошад, 1 ё 2 рӯз аст. истеҳсоли вираро ширкати Орионно электронӣ ба роҳ мондааст. Гуфта мешавад ин ширкат мутааллиқ ба моликони Орион Бонк ва пайвандони раиси ҷумҳур аст. Ширкат охири соли гузашта ба истеҳсоли телефони вира оғоз карда, феълан тамоми қисмҳои эҳтиётиро аз хориҷи кишвар дастрас мекунад. Бандобасти он дар дохили кишвар анҷом шуда, дар борхати он моли Тоҷикистон навиштаанд. Ширкат гуфт, дар аввал бештар аз 1000 телефони вира истеҳсол кардааст. Дар фурӯшгоҳҳо он аз 145 то 250 сомонӣ нарх дорад. Вақте ки пурсон шудам барои чи бо забони тоҷикӣ нест интерфейсаш ва системаи оператсионияш Java имконият дошт ки забони тоҷикиро ворид кунад. Онҳо гуфтанд ки ин на танҳо дар дохили бозори дохилиро бо мақсади таъмин кардан аст, балки бо мақсади ба бозорҳои минтақаҳои Осиёи марказӣ баромадан ҳам онҳо чунин ҳадаф доранд. дар як пурсиши сарироҳии радиои озодӣ ҳам сокинон гуфтанд, аз истеҳсоли вира дар Тоҷикистон хушҳол ҳастанд. Вале то куҷо ба талаботи замон ҷавобгоҳ аст, вақт нишон хоҳад дод. Сени сол анча шуда простоё қати мегардем, ба телефонҳоя намефаҳмем. Вақт нишон метавад пурсиш. هیچی گفتن نمیتونیم. اگه وزیرش با فکری ما که ما خیلی شد آدمای کمی سویم برام. متخصصان فناوری‌های نوین میگویند بهتر بود نمونه‌های فرق کننده این نوع تلفن رو اندازی میشد. در این حالت امکانی بزرگی شدن آن بیشتر بود. خوب میشد که این تلفن یک خصوصیت‌های خود را می‌داشت که از دیگران فرق کرده تواند. مثلا حداقل همان حرف‌های بالای تکمه‌چه‌اش را اگر با زبان حرف‌های تاجیکی را جا می‌دادند که چیدن матнҳо бо забони тоҷикӣ хусусан паёмакҳо осонтар мешуд, шояд ки диққати ягон касро ҷалб карда метавонист. масъулини ширкат мегӯянд ин аввали кор аст ва талош доранд дар оянда истеҳсоли телефонҳои сенсориро ба роҳ монда онро дар берун аз кишвар ҳам муаррифӣ кунанд. дар замоне ки ҳар рӯз ширкатҳои ҷаҳонӣ аз истеҳсоли насли нави телефонҳо хабар медиҳанд, маълум нест вира то куҷо бо онҳо ворид рақобат мешавад.